қарор аст имрӯз ҳавопаймои ширкати Туҷик Эйр туҷикони дармонда дар Екатеринбургро ба Душанбе интиқол бидиҳад. Шурӯъ аз 25 июн тавассути ҳавопаймоҳои чартерӣ аз шаҳрҳои мухталифи Русия садҳо муҳоҷирони туҷик ба ватан оварда шуданд. Дирӯз аз Санкт-Петербург ширкати Сомон Эйр ба Душанбе парвоз намуд. Яке аз мусофирони дохили ҳавопаймо навор фиристод, ки дар он дида мешавад аксарият занону кӯдакон ва афроди бемору пиронсол ҳастанд. Ин дар ҳолест, ки баъзе аз муҳоҷирон тартиби бозгардонии шаҳрвандонро ба ватан танқид мекунанд. Рӯзи гузашта сафири Тоҷикистон дар Русия зимни суҳбати ихтисосӣ бо радиозодӣ гуфт, тавассути ин парвозҳо қишри осебпазир ба Тоҷикистон расонида мешаванд. Сафир ҳамчунин аз шаҳрвандон даъват кард худро тариқи поштаи электронӣ номнавис кунанд. Пештар намояндагии Тоҷикистон эълон карда буд, ки номнависии мустақимро қатъ намудааст. Аммо бо ин вуҷуд имрӯз низ назди бинои сафорат дар Москав пуриздиҳом будааст.